нашод арматури 12 метра мепурсен. бисёри размерҳои арматури 12 метра ҳозир нестад тоҷикӣ. арматури 12 метра асосан бисёриша сохтмончиҳои домои баландошона истифода мебарад. маркҳои А400, А500 истеҳсоли Эрон, Қазоқистон, истеҳсоли Россия ҳастанд. не ки истеҳсоли Тоҷикистон баъзе вақт истеҳсол мешавад. маркҳои А200 простой размерҳои пурра қатъӣ, масалан 12 ҳамин чисти 12 пурра мебирояд. ҳамира 12 миллиметраи калташ размериш 12 наистагӣ, яъне ки 10 мебирояд. бачаҳое ки арматур дар кора, нафарое ки айрасия мепурсен арматур дар кора, занг занен, ҳама намудаш дар компания Бахтстрой ҳастад. ба нархи арзон доставка мекунем, равон мекунем. даруни шаҳри Душанбе ноҳияи тобеи марказ роӣ мекунем. 1 дона дар кора, 100 дона дар кора заказ кунем, мо гирифта чӣ кор мекунем, равон мекунем.